салому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳо аз телевизиони душанбе манзури шумо мегардонем. Дар студия Ғунчагул Нурализода. мутаваҷҷеҳ ба сархати хабарҳо бошед. истиқбол аз паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойтахт, ташкили мулоқоту вохӯриҳои судманд дар шаҳраку маҳаллаҳо, баргузории маҷлисҳои ҷанбастӣ дар кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе, ҳавасмандии хонандагон дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе, ташкили стипендияи раиси ноҳия дар ин замина. имрӯз миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳамедов ба муносибати 30-юми солгарди барпо намудани робитаҳои дипломатии ду кишвар мубодилаи барқиҳои табрикӣ ба амал омад. дар барқияи табрикӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба унвони президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳамедов омадааст. муҳтарам Сердар Гурбангулиевич 27 январ ба истиқрори робитаҳои дипломатӣ миёни Тоҷикистон ва Туркманистон 30 сол пур мешавад. дар иртибот ба ин санаи хотирмон дар таърихи навтарини муносибатҳои байни ҳамдигари ду кишвар ба шумо ва мардуми дӯсти Туркманистон табрикоти самимӣ ва таманниёти неки ин ҷонибро изҳор менамоям. анъанаҳои дӯстӣ, рафоқат ва ҳамкории созандаи мардумони Тоҷикистон ва Туркманистон решаҳои бисёрасра доранд. боиси қаноатмандист ки робитаҳои байни давлатии гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва Туркманистон бар асоси ин пояи мустаҳкам то имрӯз риштаҳои мухталифи мавриди манфиатҳои тарафайнро фаро гирифта ба сатҳи шарикии стратегӣ баромадаанд. бо истифода аз ин фурсати муносиб мехоҳам нақши муҳими муколамаи пайвастаи сатҳи олӣ ва баланди ҷонибҳоро дар пешбурди босамари ин раванд таъкид намоям. мо ҷонибдори идомаи талошҳои муштараки минбаъда дар ин ҷода ҳастем. мутмаинам ки дар рафти мулоқоту тамосҳои дар пеш истодаамон мо муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои судмандонамонро таҳкиму тавсеяи бештар бахшида мазмуну муҳтавои онҳоро бо натиҷаҳои нави амалӣ ба нафъи кишварҳо ва мардумонамон боз ҳам ғанӣ хоҳем гардонед. ба шумо сиҳатмандии бардавом ва дар фаъолияти давлатиятон комёбиҳои рӯсафзон ба мардуми бародари Туркманистон сулҳу рифоҳ ва пешрафту шукуфоӣ бемайлон орзу менамоям. дар барқияи табрикаи президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимуҳамедов ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин гуфта шудааст: муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, шарафёбам аз номи мардум ва ҳукумати Туркманистон, ҳамчунин шахсан аз номи худам ба шумо ва тамоми мардуми бародари кишвари шумо табрикоти самимӣ ва беҳтарин таманниётро ба муносибати 30-солагии истиқрори робитаҳои дипломатӣ миёни Туркманистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол намоям. таи ин солҳо ҳамкории мо ба таври фаъол рушд ёфта имрӯзҳо бемайлон мустаҳкам мегардад. фаъолияти василаҳои муассири ҳамкорӣ дар соҳаҳои мухталиф роҳандозӣ шуда заминаи мустаҳками ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст. тамосҳои самарабахши байни ҳукуматӣ ва байни идоравӣ сурат мегиранд. айни замон шарикии тиҷоративу иқтисодии Туркманистону Тоҷикистон рӯ ба густариши босуръат ниҳода ҳамкориҳо дар соҳаҳои фарҳанг ва илму маориф тавсея меёбанд. робитаҳои байни парлумонӣ ҳамчунин фаъол гашта истодаанд. омодагии ин ҷонибро ҷиҳати ҳамкории минбаъда ва ба ҳам овардани талошҳои муштарак баҳри ба сатҳи сифатан нав боло бурдани муносибатҳои дуҷониба иброз менамоям. мутмаинам ки бо такя ба иродаи неки тағйирнопазири ҷонибҳо муколамаи байни давлатии ба таври анъанавӣ дӯстона дар оянда низ мустаҳкам гардида ба нафъи мардумонамон бо муваффақият рушд хоҳад ёфт. муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, лутфан иҷозат фармоед ки бо истифода аз ин фурсат ба шумо барои таваҷҷӯҳи бузурги шахсиятон ба рушди шарикии Туркманистон ва Тоҷикистон изҳори сипос намуда аз самими қалб саломатии бардавом ва дар фаъолияти сермасъули давлатиятон комёбиҳои навин ба хотири пешрафту шукуфоии мардуми бародари ҷумҳурии Тоҷикистон орзу намоям.
امروز صحبت تلفنی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمون با پرزیدنت ترکمنستان محترم سردار берди муҳаммедов баргузор гардид. нахуст сарони ду давлат ҳамдигарро ба муносибати сесолагии истиқрори муносибатҳои дипломатӣ миёни тоҷикистон ва туркманистон табрик гуфтанд. президентҳо бо қаноатмандӣ тамоюли рушду таҳкими ҳамаҷонибаи муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои ду кишварро мавриди таъкид қарор доданд. дар ин зимн ҷонибҳо раванди тавсияи ҳамкориҳои иқтисодию тиҷоратӣ, робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ ва байни парлумонӣ ҳамчунин дигар ҷанбаҳои муносибатҳои байни ҳамдигариро дар қолаби шарикии стратегии мусбат арзёбӣ намуданд. омодагии ҷонибҳоро барои идомаи ҳамкории фаъол дар ростори масоили мубрами глобалӣ ва минтақавӣ таъид намуданд. сарвари давлати мо аз таваҷҷӯҳи пайвастаи ҷониби тоҷикистон ба пешбурди пайгиронаи тамоми маҷмӯи муносибатҳои тоҷикистону туркманистон ёдовар шуданд. вобаста ба ин аҳамияти идомаи муколамаи байнидавлатӣ ва равобити эътимодбахш дар сатҳҳои олӣ ва баланд мавриди таъкид қарор гирифт. дар ин зимн сарвари давлати мо аз президенти туркманистон муҳтарам сердар берди муҳаммедов ҷиҳати анҷом додани боздид аз тоҷикистон даъват ба амал оварданд. дар доираи нақшаи чорабиниҳои фаъолияти гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе оид ба шарҳу тавзеҳи паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ ин навбат масъулин бо сокинони истиқоматкунандагони шаҳраку маҳаллаҳои ноҳияи исмоили сомонӣ ва синои шаҳри душанбе мулоқот анҷом доданд. дар паёми худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакатро барои давраҳои оянда муайян намуда оид ба пешбурди манфиатбори сиёсати хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои иқтисоду саноат, энергетика, роҳу нақлиёт, амниятту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, тандурустӣ, фарҳанг, илму маориф, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ вазифаҳои мушаххас ба миён гузоштанд. дар ин доира дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ноҳияи исмоили сомонӣ бо иштироки гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо сокинони маҳаллаҳои чашмасор, амирчоев ва корхонаи воҳиди давлатии манзилхизматрасони рақами 3 ноҳияи исмоили сомонӣ мулоқот доир шуд. дар вохӯрӣ зикр шуд ки дар паёми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии кишвар муҳимтарин масъалаҳои давлатдорӣ шуруъ аз қисмати ҳаёти дохилӣ то муносибатҳои манфиатбори тарафайн бо кишварҳои мухталифи ҷаҳон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. воқеан паёми пешвои муаззами миллат ҳуҷҷати стратегии навиштсоз ва ояндасоз рисолати имрӯз ва ояндаи неки халқи тоҷик хуб дурнамои рушди иқтисодӣ, устувори иқтисодии миллат, оинаи раҳнамоии миллат, роҳбалад ва ҳидоятгари ҳар як шахс мебошад. дар соли 1991 ҳамагӣ 2862 муассисаи соҳаи тандурустӣ бо теъдоди 52800 корманди соҳаи тандурустӣ фаъолият мекард. дар давоми пойдории истиқлолият хуб айни замон 5116 иншоот фаъолият мекард. яъне бинед ҳозирини арҷуманд 2862 муассисаи тиббӣ дар 70 соли ҳукмронии шӯравӣ. танҳо 25 соли охир ба даврони истиқлол албатта ба 5116 адад расид. теъдоди кормандон 79000. хуб албатта ҳама ин дар заминаи сулҳ аст, субот аст, ваҳдат аст, оромию осудагӣ аст. ман боварӣ комил дорам ки ҳар шахсе ки содиқ ба ин давлату миллат аст арзиши истиқлолиятро, ваҳдатро, сулҳсуботро нағз дарк мекунад. зикр гардид ки аз паёми пешина то ин дам дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат корҳои шоёне ба сомон расонида шуданд ки аз далерию ҷонфидоӣ ва худшиносию ифтихори миллӣ ватандорон гувоҳӣ медиҳанд. омӯзиши паёми имрӯзҳо дар тамоми сохтору муассисаҳо дар сатҳи баланд ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон гуфта шуд ки дар доираи манфиатҳои миллӣ мустақилона муайян гаштани самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷӣ ва дурнамои рушди мамлакати мо ки тавассути ироаи паёми президенти кишвар ба маҷлиси олӣ ва дар симои он ба тамоми мардуми тоҷикистон амалӣ мегардад, дар ҳақиқат тантанаи давлатдории миллӣ ва амалӣ шудани ормонҳои таърихии миллати тоҷик аст.
инавбат мулоқоти аъзои гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо сокинони маҳаллаҳои конститутсия 1, 2, 3 ва арбобхотун 4 ноҳияи сино баргузор шуд. ҷамомат дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 96 ноҳия ташкил шуд. дар рафти мулоқот бо ишора ба дастуру вазифаҳои аз ҷониби президенти мамлакат дар назди масъулин гузошта шуда, аъзои гурӯҳи таблиғотӣ таъкид доштанд ки бояд ҳар як шаҳрвандони мамлакат баҳри дар амал татбиқ кардани ҳадафҳои ба миён гузошта шуда аснои ироаи паёми президенти пешвои миллат талош ба харҷ диҳад. зимни баромади иштирокчиён бо ишора ба паём зикр гардид ки ҳукумати мамлакат то соли 2026 бо истифода аз тамоми имкониятҳо дар бобати ба касбу ҳунаромӯзӣ ҷалб кардани шаҳрвандони аз 18 сола боло ки касбу ҳунар надоранд ва саросар соҳибкасб гардониндани аҳолӣ чораҷӯӣ намояд. дар ин самт зарур аст ки ба беҳтар гардониндани сифати таҳсилоту касбомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва ба омӯзиши ихтисосу ҳунарҳои барои бозори меҳнат зарурӣ фаро гирифтани аҳолӣ хусусан ҷавонон ва занону бонувон тадбирҳои фаврӣ андешида шаванд. зимни баромади масъулин таъкид шуд ки бо мақсади соҳибкасб намудани шаҳрвандон аз ҷумла ҷавонон ҳукумати мамлакатро зарур аст ки дар асоси таҳлили вазъи бозори меҳнати дохиливу хориҷӣ лоиҳаи барномаи миёна муҳлати тайёр кардани кадрҳои касбии зинаи ибтидоӣ ва миёнаро аз ҳисоби ҷавонон барои соҳаҳои иқтисоди миллӣ таҳия ва амалӣ намояд. ҳамзамон иштирокчиён дар бораи маданияти шаҳрнишинӣ ва риояи фарҳанги либоспӯшии миллӣ дар идомаи мулоқот андешаҳои худро баён доштанд. натиҷагирӣ аз фаъолияти ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар корхонаву муассисаҳои ҳудуди пойтахт идома дорад. бо ширкати масъулини соҳа ва намояндагони сохтору мақомоти марбута дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе ин навбат фаъолияти яксолаи ташкилоти ибтидоии назорати сохтмон ва меъморӣ баррасӣ шуд. дар раванди чорабинӣ инчунин бандҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар низ ба ширкатдорон шарҳу тавзеҳ дода шуд. дар корхонаву ташкилоти гуногун бо мақсади саҳмгузорӣ дар ҳаёти сиёсӣ ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ фаъолият менамоянд. дар назди хадамоти назорати давлатӣ меъморӣ ва сохтмон ҳам чунин ташкилот амал менамояд ки он шомили кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур мебошад. бо мақсади натиҷагирӣ аз фаъолияти ин ташкилот бо иштироки роҳбарияти кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ва ноҳияи шоҳмансур, роҳбарияти хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмон ҳамоиш баргузор шуд. дар раванди ин тадбири маърифатӣ ширкатдорон нахуст доир ба бандҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Маҷлиси олии кишвар ибрози назар намуданд. гуфта шуд ки ҳоло корҳои обудониву созандагӣ, сохтмони биноҳои таъиноти гуногун аз ҷумла биноҳои истиқоматии баландошона ва иншооти иҷтимоӣ то рафт вусъат гирифта истоданд. талабот ба масъолаи сохтмон аз ҷумла сангҳои ороишӣ зиёд гардида, як қисми онҳо то ҳанӯз аз хориҷи кишвар ворид карда мешаванд. дар солҳои 2021-2022 ба кишвар ба маблағи қариб $10 миллион амрикоӣ сангҳои ороишӣ ворид гардида, танҳо хароҷоти интиқоли онҳо беш аз $2 миллион ташкил додааст. дар тоҷикистон захираи сангҳои бинокорӣ аз ҷумла мармару хору фаровон аст ки дар дохил ва хориҷи кишвар ба онҳо талабот зиёд мебошад. ҳамзамон дигар бандҳои вобаста ба сохтмон ва назорати фаъолияти он ки дар паём зикр шудааст ба ширкатдорон тавзеҳ дода шуд. дар идомаи кори ҳамоиш инчунин доир ба фаъолияти яксолаи ташкилоти ибтидоии назорати сохтмон ва меъморӣ ҳисобот дода шуд. зикр рафт ки давмисол кормандони ин сохтори назоратӣ ки ҳамзамон аъзои ҳизби халқии демократии тоҷикистон мебошанд, дар баробари фаъолияти соҳавӣ инчунин дар раванди татбиқи барномаву оинномаҳои ҳизб низ ширкат намуданд. аз ҷумла таъкид шуд ки пайваста дар хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмон хонишҳои сиёсӣ ташкил гардида, доир ба дастовардҳои соҳаҳои гуногун маъруза пешниҳод мегардад. дар идомаи ҳамоиш инчунин 12 нафар корманди хадамот ба тозагӣ ба узвияти ҳизби халқии демократии тоҷикистон пазируфта шуданд ки ба онҳо шаҳодатномаи ҳизбӣ супорида шуд. инчунин ба як зумра аъзои фаъоли ҳизб дар ҷанбасти маҷлиси ҳисоботии ташкилот ифтихорномаву сипосномаҳои кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур тақдим гардид. ин тадбир ҷавоб ба фаъолияти самараноки кормандони соҳа дар самти сиёсати барномавии ҳизб мебошад. дар баробари дигар сохтору мақомоти давлатӣ самти фаъолияти бонкӣ низ зимни ироаи паём аз ҷониби сарвари давлат ҳамаҷониба таҳлилу баррасӣ шуданд. вобаста ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат дар бонки саноативу содиротии тоҷикистон саноатсодирот бонк чорабинӣ баргузор шуд. зимни ироаи паём президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари дигар сохторҳои молиявӣ саноатсодирот бонкро низ вазифадор намуданд ки ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ
фаъолии пасандозгузорон ва пас намудани фоизи қарзҳои ба соҳибкории истеҳсолӣ пешниҳодшаванда ва бо фоизи дастрас афзоиш додани пешниҳоди қарзҳои ипотекӣ чораҷӯӣ намояд. бо мақсади шарҳи ин ва дигар пешниҳодҳои паём дар бонки мазкур ҳамоиши маърифатӣ ташкил шудааст. паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун меъёри конститутсионӣ заминаи қонунӣ дорад ва аз Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон маншаъ гирифтааст ва дар он тамоми самтҳои сиёсати дохиливу хориҷии кишвар мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода мешавад. бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми роҳбари давлат дар бонки саноативу содиротии Тоҷикистон Саноатсодирот бонк низ бо иштироки роҳбарият ва кормандони он, вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино мулоқоти судманд баргузор шуд. зимни баромади маърузачиён зикр шуд ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии мамлакат дурнамои сиёсати фарогири тамоми самтҳо буда дар заминаи он рушди ҳама бахшҳо давоми сол таъмин карда мешавад. зеро ҳамасола роҳбари давлат фаъолияти тамоми соҳаро таҳлилу баррасӣ намуда дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас мегузоранд ки иҷрои он барои пешрафти кор мусоидат менамояд. ҳамчунин зимни баромади иштирокчиён гуфта шуд ки паёми роҳбари як давлат маҷмуаи бисёр васеъи масъалаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, молиявӣ, бонкдорӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, идеологӣ, амнияти байналмилалӣ ва ғайраро дар бар мегирад. паёми навбатии пешвои миллат даҳо пешниҳоду барнома ва вазифаҳои муҳим барои рушди бунёди тоҷикистони азиз ба миён гузошт ки дар сурати амалӣ шудани онҳо сифати рушди кишвар ва вазъияти зиндагии мардум беҳтар мегардад. лозим ба зикр аст ки сарфи назар аз таҳаввулоте дар иқтисоди ҷаҳон идома дошта ва таъсири манфии омилҳои берунӣ ба иқтисоди миллӣ дар натиҷаи татбиқи самараноки ислоҳоти иқтисодӣ, амалӣ намудани стратегияву барномаҳо ва тадбирҳои зидди буҳронӣ дар 5 соли охир рушди иқтисодиёти Тоҷикистон ҳамасола ба ҳисоби миёна дар сатҳи 7.3% таъмин гардида, маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 71 миллиард ба 115 миллиард сомонӣ расид ва ба ҳар сари аҳолӣ 1.5 баробар афзоиш ёфт. тавре пешвои муаззами миллат дар паёмашон ироа намуданд, ҳаҷми қарзҳои дар соли 2022 аз ҷониби низоми бонкии кишвар ба аҳолӣ ва соҳибкорон дода шуда 14.1 миллиард сомониро ташкил кард ки дар муқоиса бо соли 2018 85% зиёд мебошад. дар ин самт албатта Саноатсодирот бонк ҳам саҳмгузор аст. барои хонандагони болоёқати муассисаҳои таълимии пойтахт стипендияи раиси шаҳри Душанбе бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани онҳо таъсис ёфтааст. инчунин дар ин замина дар ноҳияҳои пойтахт стипендияи раисони ноҳияҳо барои ҷавононе ки рафтори намунавӣ ва хониши хубу аъло дошта дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунанд таъсис дода шудааст. доир ба тартиби муқаррар гардида барои довталабони стипендияи раиси ноҳияи Фирдавсӣ таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкоронамон. барои дастгирии хонандагони болоёқат ва фаъоли муассисаҳои таълимии мамлакат стипендияҳои гуногун амал менамояд ки ҳамасола бо иштирок дар озмунҳои он таълимгирандагони фаъол гирандаи стипендияҳо мегарданд. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Душанбе дар баробари стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва стипендияи раиси шаҳри Душанбе ҳамзамон дар сатҳи ноҳияҳои пойтахт аз идрорпулии раисони ноҳияҳои шаҳр баҳравар мегарданд. дар ноҳияи Фирдавсӣ ин навбат озмун миёни хонандагони фаъол барои муайян намудани гирандагони стипендияи раиси ноҳия баргузор шуд. дар раванди ин озмун роҳбарияти раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ, масъулини сохторҳои марбутаи ноҳиявӣ ва довталабон ширкат намуданд. иттилоъ дода шуд ки 40 нафар хонандагони фаъол ки пурра ба талаботи озмун ҷавобгӯ мебошанд, гирандаи ин стипендия мегарданд. тавре таъкид рафт, ташкили чунин идрорпулиҳо барои ҳавасмандии бештари хонандагони фаъол ва ҳамчун намуна муаррифӣ намудани донишу рафтор ва одобу ахлоқи онҳо мусоидат менамояд. ман довталаб барои иштирок дар озмуни гирандаи стипендияи раиси ноҳия мебошам. сараввал ман миннатдории худро мерасонам ки барои мо хонандагон чунин озмунҳоро тартиб медиҳанд ва мо метавонем савияи дониши худро бисанҷем. ҷавонони пойтахтро месазад ки бо дарки баланди масъулият пай аз худ намудани донишҳои муосир бошанд ва ба ин васила
баҳри пешрафти ҷомеа саҳми муносиби худро гузоранд, зеро дар доираи татбиқи барномау стратегияи қабул гардида шароити зарурии кору таҳсил барои ин қишри ояндасоз дар шаҳр фароҳам оварда шудааст. масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи фирдавсӣ талош доранд ки хонандагони донишманду болаёқат ба гирифтани стипендияи раиси ноҳия сазовор гарданд, зеро ташаббускори таъсиси ин иқдом ва масъули баргузории озмуни он ин бахши ноҳиявӣ муайян гардидааст. хонандагон мегӯянд ки ҷавоб ба ин ғамхӯриҳо кӯшиш мекунанд ки таҳсилро бо баҳои хубу аъло ва ахлоқи намунавӣ идома диҳанд. гуфта мешавад ки ташкили стипендияи раиси шаҳри Душанбе ва дар заминаи он таъсиси стипендияи раиси ноҳияи фирдавсӣ барои хонандагони болаёқат ҳавасмандкунии навбатӣ барои онҳо буда, ба ин васила барои ҷалби бештари хонандагон ба донишандозиву илмомӯзӣ, иштирок дар корҳои ҷамъиятӣ мусоидати фаъол менамояд. баҳри баланд бардоштани донишу малакаи омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёна ҳамасола дар кишвар машваратҳои омӯзишӣ гузаронида мешаванд. ин иқдом дар шаҳри Душанбе низ ба роҳ монда шудааст ки омӯзгорон таҷрибаи худро бойин намуда дар фаъолияти корияшон истифода менамоянд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. ин навбат дар асоси нақшачорабиниҳои соҳавии сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе машварати директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо иштироки омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳия дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 доир гардид. омӯзгорон аз рӯи равияҳои математикаву физика, химия, биология, адабиёти тоҷик, забони тоҷикӣ ва русӣ, ҳамчунин дигар фанҳои таълимӣ тақсимбандӣ гардида ба машварат ҷалб шуданд. гуфта мешавад ки чунин машваратҳои омӯзишӣ баҳри боло бурдани савияи дониши омӯзгорони ҷавон ва омӯхтани таҷрибаи ҳамдигар миёни онҳо гузаронида мешаванд. ҳамчунин дар рафти машваратҳо масъалаҳои гуногуни фаннӣ низ баррасӣ мегарданд. инчунин ҷалб намудани хонандагон ба дарс ва бедор намудани ҳисси зебоишиносии онҳо паҳлӯи дигари ин омӯзишҳо буданд. имрӯзҳо таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба соҳаи маориф зиёд гардида, баҳри баланд бардоштани дониши хонандагон шароити муосир муҳайё гардидааст. инчунин муассисаҳои наву замонавӣ бо шароитҳои созгор сохта мавриди истифода қарор гирифта истодаанд. ҳамин аст ки иқдомҳои зиёде дар ин соҳа рӯйдаст гирифта мешаванд. ёдовар мешавем ки чунин машваратҳо пайваста гузаронида шуда, малакаи маҳорати омӯзгорон баланд мегардад ва ба ин васила барои иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба олимпиадаву озмунҳо замина мегузорад. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, ки дар давоми 25 шабонарӯзи сипари гаштаи соли равон дар қаламрави ҷумҳурӣ 50 ҳодисаи роҳу нақлиёт ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷа 23 нафар ба ҳалокат расида, 59 нафари дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ гардиданд. вобаста ба зиёд шудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт шуруъ аз 19 январ аз тарафи кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ амалиётҳои мақсаднок роҳандозӣ карда шуд. тафсилот дар ин хусус. имрӯзҳо раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ менамояд, ки бехатарӣ ва амнияти иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин карда шавад. бо ин мақсад ба таври шабонарӯзӣ тамоми кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар кӯча ва роҳҳои автомобилгарди шаҳру навоҳиҳои мамлакат пайваста фаъолият менамоянд. мутаассифона новобаста аз тадбирҳои андешидани раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар кӯча ва роҳҳои кишвар рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ба назар мерасанд. мушоҳида ва таҳлилҳои коршиносони соҳа собит менамояд, ки вақтҳои охир аз тарафи бархе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ бештар гардиданд. чунин қоидавайронкуниҳо бешубҳа боиси зиёд шудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт гардида, роҳбарияти вазоратро ба ташвиш овардааст. аз ин хотир бо супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 19 январи соли 2023 аз тарафи кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ нақшаи алоҳидаи корӣ таҳия гардида, айни ҳол амалиёти мақсаднок ҷараён дорад. мақсад аз гузарондани амалиёти мазкур пеш аз ҳама пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, ошкор намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ аз қабили идора намудани воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати ронандагӣ, дар ҳолати мастӣ рондани воситаи нақлиёт бо шишаҳои сиёҳу хира бидуни иҷозати махсуси мақомоти давлатӣ, бе рақамҳои қайди давлатӣ, бо рақамҳои қайди давлатии бегона ё рақамҳои қалбакӣ. ҳангоми хизматбарӣ дар кӯчаи Алшер Навоӣ автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами давлатиаш 0100
DE01 мебошад ки ба ронанда Ҳасанов Давронали Эмомович тааллуқ дорад. ҳангоми санҷиш муайян карда шуд ки рақамҳои ба қайгири давлатӣ сохтакори қалбакӣ мебошад. нисбаташ бо моддаи 313 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода воситаи нақлиётро ба ҷаримагоҳи раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас кардем. ёдовар мешавем ки танҳо дар давоми 6 шабонарӯзи амалиёти мазкур аз тарафи кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ 239 адад қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор гардиданд. имрӯз дар дидбонгоҳи Чимтепа хизмат бурдем 12 адад қоидавайронкунӣ ошкор карда шуд. аз инҳо якто дар ҳолати мастӣ. автомошинаи тамғаи Opel Astra рақамҳои давлатиаш 5040 дар ҳолати мастӣ. протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ба ҷаримагоҳи раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуд. идора намудани воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ 1 адад, бе ҳуҷҷати ронандагӣ 1 адад, бе рақамҳои қайди давлатӣ 50, бо рақамҳои қайди давлатӣ бегона 12, бо шишаҳои сиёҳу хира бидуни иҷозати махсуси мақомоти давлатӣ 21, насби таҷҳизоти садо ва равшандиҳанда 3, итоат накардан ба талаботи кормандони милитсия 13 ва дигар қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор шуданд. масалан Оқилов Абдулмаҷид сокини ноҳияи Ёвон ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota бе рақами қайди давлатӣ ва бе шаҳодатномаи ронандагӣ. Одилов Абдулмаҷид Абдуманонович. барои чӣ шумо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ гузош карда нақлиёта ба ҷаримагоҳ овардан сабаб чӣ буд? Беправа будам. Каримов Файзулло сокини шаҳри Душанбе ронандаи автомошинаи тамғаи Lexus рақами қайди давлатиаш 5909 FF01 бе иҷозатномаи сиёҳшиша. Саидов Мансур сокини шаҳри Душанбе ронандаи автомошинаи тамғаи Toyota Corolla рақами қайди давлатиаш 8080 RK01 бо сигнали махсуси овозӣ ва асбобҳои иловагии берунии равшандиҳанда воситаи нақлиётро идора менамуданд. аз тарафи кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда ба ҷаримагоҳи раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуданд. ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳеҷ гоҳ набояд фаромӯш кунанд ки ҳангоми идораи воситаи нақлиёт ба дӯши онҳо масъулияти хеле баланд ҳаёти инсон вогузор шудааст. аз ин хотир масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт шахсони ҳуқуқиву воқеӣ талаб менамояд ки ҳамеша дар роҳҳо бо эҳтиёт бошанду ба аломат ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд. онҳо набояд фаромӯш кунанд ки ширинтарин шаҳди зиндагӣ ин умри инсонӣ аст. дар доираи нақшачорабиниҳои раёсати хадамоти давлатии оташнишонаи шаҳри Душанбе мунтазам дар ҳудуди иншооти гуногун таъинот тадбирҳои тактикиву оташнишонӣ бо ширкати фаъоли кормандони хадамот ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. ин навбат чунин чорабинӣ дар марказҳои хизматрасонӣ ва муассисаҳои тандурустии шаҳр баргузор шуд. риояи қоидаҳои бехатарии сӯхтор дар ҳама ҳолат ва дар ҳамаи иншоот новобаста аз шакли моликият кафили амн будани молу амвол аз алангаи оташ мебошад. дар муассисаҳои тандурустии ҳудуди пойтахт кормандони соҳа мунтазам санҷишу корҳои назоратиро мегузаронанд то ки қоидаҳои бехатарии сӯхтор риоя гардида сарзадани ҳодисаҳои эҳтимолии нохуши сӯхтор пешгирӣ шавад. масъулини сохторҳои раёсати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин самти фаъолият ҳамкориҳои судмандро бо ниҳоди марбута раёсати хадамоти давлатии оташнишонаи шаҳри Душанбе ва қисмҳои он дар ноҳияҳои пойтахт ба роҳ мондаанд. ин навбат кормандони раёсати хадамоти давлатии оташнишонаи шаҳри Душанбе корҳои фаҳмондадиҳиро бо табибону кормандони маркази саломатии шаҳрии рақами 9 ва таваллудхонаи шаҳрии рақами 2 роҳандозӣ намуданд. аз ҷониби нозирони раёсати хадамоти давлатии оташнишонаи шаҳри Душанбе ҳолати коршоямии воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ насби лавҳаҳои иттилоотӣ оид ба қоидаҳои бехатарии сӯхтор сатҳи саводнокии кормандони масъули техникаи бехатарии сӯхтор нақшаи кӯчонидани беморону кормандон дар ҳолати эҳтимолии сӯхтор ки барои кормандони оташнишонӣ пешбинӣ шудааст мавриди санҷиш қарор гирифт. маълум шуд ки дар ин самт масъулини муассисаҳои мазкур тадбирҳои заруриро амалӣ намудаанд. зимни баргузории машварати дастурдиҳӣ бо кормандони ин муассисаҳои тиббии пойтахт
масъулин доир ба зиёд гардидани хавфи сарзадани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар муассисаҳои гуногун таъинот баромад намуда аз ҳозирин талаб намуданд ки ҷиҳати пурра риоя гардидани қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор чораҳои мусоидаткунандаро ташкилу ба роҳ монанд. гӯштини миллии тоҷикӣ мақоми байналмилалӣ касб намуд. Ин дараҷаи байналмилалӣ дар вазорати адлияи Швейтсария ба қайд гирифта шуд ва гӯштини миллӣ соҳиби сертификати байналмилалӣ гардид. шарҳи бештар дар сюжети навбатии барнома. гӯштингирӣ яке аз қадимтарин намудҳои варзишии мардуми Тоҷикистон маҳсуб мешавад. Ин варзиши бостонӣ ки реша дар таърихи мо дораду дар рагу пайванди ҳар сокини Тоҷикистон хуни паҳлавонӣ ҷараён дорад, дар солҳои баъд аз истиқлолият нуфузу эътибораш афзуд. Бахусус дар чанд соли охир теъдоди мусобиқаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ дар пойтахти азизи кишварамон шаҳри Душанбе баргузор мешаванд, ки ин ҳама аз таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба варзиши бостонӣ ва миллии мо хабар медиҳад. Дар чанд соли охир бо ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе чандин мусобиқаҳои байналмилалии гӯштингирӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор шуданд. Аз ҷумла дар соли 2022 4 мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ доир гардида, дар ин мусобиқаҳо варзишгарон аз кишварҳои гуногуни дунё иштирок доштанд. қобили зикр аст ки дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз аз 31 давлати Осиёву Аврупо варзишгарон иштирок доштанд. дар пайи чунин дастгириҳо ва таваҷҷӯҳ буд ки қонуну қоидаҳои гӯштингирӣ муосир гардонида шуд ва ба чорчӯбаи махсус ворид гардид. ҳамчунин ҷиҳати рушди ин риштаи миллӣ ва бостонӣ Федератсияи гӯштингирии кишвар дар ҳамкорӣ бо дастандаркорон либоси махсуси гӯштингириро низ таҳия намуданд, ки мавриди қабули варзишгарони дохилӣ ва хориҷӣ гардид. ҳамаи ин талошу кӯшишҳо боис гардид ки гӯштингирии бостонии мо нуфузи худро дар берун аз Тоҷикистон низ пайдо кунад. муҳимтарин рӯйдод дар ин замина мақоми байналмилалӣ гирифтани гӯштини миллӣ мебошад. ин рӯйдод моҳи июли соли 2022 дар шаҳри Цюрихи кишвари Швейтсария ба амал омад. баъди ба имзо расонидани ин созишнома нахустин мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар моҳи декабри соли 2022 баргузор шуд. дар ин мусобиқа ҳам дар баробари кишвари мо варзишгарон аз 11 кишвари олам иштирок доштанд. ин мусобиқаи байналмилалӣ ба таври расмӣ ба қайд гирифта шуда ҳамасола баргузор хоҳад шуд. дар соли 2023 Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон ният дорад ки дар як қатор кишварҳои хориҷӣ фаъолияти Федератсияи гӯштингириро ба роҳ монанд, ки дар муаррифӣ кардани гӯштини миллиамон дар арсаи байналмилалӣ қадами устуворе хоҳад буд. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. хайр, саломату сарбаланд бошед.